11 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи конфронси сеюми байналмилалӣ оид ба 10-солаи байналмилалии амал барои рушди устувор солҳои 2018-2028 раиси иҷлоси 78-уми маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид Денис Фрэнсисро ба ҳузур пазируфтанд. мо маҷмаи умумиро ниҳоди муҳими Созмони милал медонем ва нақши онро дар қабули қаъдномаҳои ҳаётан муҳим қадр мекунем, изҳор доштанд президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. зимни мулоқот масоили ҳамкории Тоҷикистон ва Созмони Милали Муттаҳид баррасӣ гардида аз ҷонибдории ташаббусҳои ҷаҳонии кишвари мо дар самти обу иқлим ва дастгирӣ аз тадорукоти конфронси кунунии душанбе ба раёсати маҷмаи умумии созмон изҳори сипос карда шуд. ҷонибҳо дар рафти вохӯрӣ масоили қабул ва амалисозии барномаҳо аз қабили барқарорсозии эътимод ва эҳёи ҳамбастагии ҷаҳонӣ, рӯзномаи 2030 оид бар рушди устувор, татбиқи ҳадафҳои 10-солаи об барои рушди устувор 2018-2028 ва стратегияи миллии рушди Тоҷикистон то соли 2030-ро муҳокима намуданд. обшавӣ бо суръати пиряхҳо мушкилоти дигар дар раванди тағйирёбии иқлим номида шуда, қабули қаъдномаи маҷмаи умумӣ дар бораи эълони соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо иқдоми саривақти арзёбӣ гардид. бо ибтикори Тоҷикистон қабул гардидани қаъдномаи маҷмаи умумӣ оид ба рӯзи ҷаҳонии футбол барои рушди соҳаҳои варзиш аз ҷумла футбол муҳим шуморида шуд. пас аз мулоқот бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси иҷлоси 78-уми маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид Денис Фрэнсис дар мусоҳиба бо намояндагони воситаҳои ахбори омма аз ҷумла чунин ибрози андеша намуд. бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мулоқоти хубе доштем. ҷаноби олӣ манро самимона пазируфтанд ва ин бори дигар аз он гувоҳӣ медиҳад, ки мардуми тоҷик хеле миллати меҳмоннавоз мебошад. тавре медонем ҳадафи рушди устувор вуҷуд дорад, ки ба захираҳои обӣ алоқамандии хос дорад. ҳадафи асосии раванди оби Душанбе пеш аз ҳама дастрасии мардум ба оби тозаи ошомиданӣ дар саросари ҷаҳон аст. зеро об дар ҳақиқат манбаъ ва сарчашмаи ҳаёт мебошад. мо оид ба рушди ягон соҳа бидуни об сухан гуфта наметавонем. аз ин рӯ мо бояд нақшаи чорабиниҳои умумии ҷаҳониро таҳия созем, то муайян намоем, ки сармоягузориро барои истеҳсоли об бештар созем. ман на танҳо кишварҳо, балки бахши хусусиро дар назар дорам, ки бо шахсони алоҳида ва фарҳангҳо кор мебаранд. дар рафти мулоқот ҳамчунин ба масъалаи қабули қарори маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид оид ба эълони рӯзи ҷаҳонии футбол, ки бо ташаббуси Тоҷикистон сурат гирифт, таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намудем. аксарияти аъзои ассамблеяи генералӣ ин пешниҳодро якдилона ҷонибдорӣ намуданд. аз рафти корҳои сохтмонӣ дар сарбанди нерӯгоҳи барқи обии Роғун низ шинос шудам, ки корҳо дар ин иншооти муҳим бо суръат идома дорад.